дар шӯъбаи таърихи бӯстон ва асрҳои миёнаи усурхонаи миллии тоҷикистон толори алоҳидае бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мавриди истифода қарор дода шудааст ки ин албатта мероси муаррифгари ҳунари халқи тоҷик аст. дар ин гӯша аз фонди усурхонаи миллӣ зиёда аз 170 теъдод анвои гуногуни ҳунарҳои мардумӣ ки марбут ба ҳунари болои гузаштаи халқи тоҷик аст ба намоиш гузошта шудааст. масалан дар гӯшаи аввале ки дар ин ҷо инъикос гардидааст, ҳунарҳои гуногун асосан ҳунарҳои дастдӯз, анвои гуногуни ҳунарҳои дастдӯз ба намоиш гузошта шуданд. аз қабил дар қисмат боло масалан мо бардевориро мушоҳида мекунем ки бо рангҳои гуногун аз ҷумла рангҳои зард, сурх, гулобӣ ва рангҳои сафед, бо ҳамчунин тасвирҳои гуногун аз қабили нақшҳои печун ва нақшҳои гуногун оро дода шудааст ки албатта нишон аз ҳунари болои ҳунармандони тоҷикро медиҳад. ҳамчунин дар ин қисмат ҳунарҳои дигар аз қабили оинахалта, ҷомаҳои гулдӯзӣ ва зардӯзӣ, тоқиҳои гулдӯзӣ, ҷуроббофӣ намоиш дода шудааст ки бевосита диққати тамошобинонро мерабояд. дар ҳунарҳои дастдӯз аслан нақшҳои гуногун аз ҷумла нақшҳои ҳандасӣ, геометрӣ, зооморфӣ ва нақшҳои наботӣ дида мешавад ки зебогии ҳунарҳои дастиро дучанд мегардонанд. дар гӯшаи дигар бошад намунаи либосҳои миллии тоҷикон ба намоиш гузошта шудааст ки албатта чӣ хеле ки маълум аст дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон қариб ки ҳамаи минтақаҳо либосҳои ба худ хосро доранд ва дар ин ҷо ҳам либосҳои мардона ва ҳам либосҳои занона инъикос гардиданд ва бояд гӯем ки либосҳои мардона асосан аз давраи қадим аз тоқӣ, сала, ҷома, рӯймоли миён ё худ миёнбанд, кафш, маҳсӣ ва амсоли инҳоро дар бар мегирифт. либосҳои занона бошанд аз тоқӣ, маҳсӣ, кафш, рӯймол, фаранҷӣ, куртаи дароз иборат буд ки остин ҳатман бо нақшҳои миллӣ оро дода мешуд. аз ин гӯша тамошобин метавонад бо либосҳои минтақаҳои гуногуни кишвар аз наздик ошноӣ пайдо кунад. ва гӯшаи дигаре ки дар ин ҷо ба намоиш гузошта шуданд, ин гӯша ба ҳунари заргарӣ бахшида шудааст ва мавриди зикр аст ки ҳунари заргарӣ миёни мардуми тоҷик аз қадимтарин ҳунарҳо шинохта шудааст ва агар мо ба таърихи ин ҳунар назар андозем, ин ҳунар ҳанӯз дар давраи асри санг, дар давраи неолит вуҷуд дошт ва дар ин гӯша бошад навъҳои гуногуни ҳунари заргарӣ асосан аз фулус сохта шуда ба намоиш гузошта шуданд ки онҳо ороишоти занона ба ҳисоб мераванд аз қабили зира, зеби гардан, дастпона, миёнбанд, гӯшвор, қулфи гиребон ва амсоли инҳо ҳастанд ва барои боз ҳам зебо гардондани талаботи эстетикии одамон онҳо ин ороишотро бо сангҳои гуногун, ҳам сангҳои ороишӣ ва ҳам сангҳои қиматбаҳо ороиш медоданд ки албатта зебогии онҳоро боз дучанд мегардонд. дар қисмати марказии толор бошад беҳтарин намунаҳои олоти рӯзгорро ки аз чӯб сохта шудааст метавон тамошо кард. ҳунари чӯбкорӣ низ аз гузашта то имрӯз миёни мардум рушдунумӯ ёфтааст. анвои гуногуни чӯбӣ ки дар рӯзгори мардум васеъ истифода бурда мешуданд асосан аз табақ, қошуқ, сабат, чархчӯб, шона ва дигар ашёро дар бар мегирифт. намоиши ҳунарҳои мардумӣ ба ҳар як тамошобини дохил ва хориҷи кишвар имкон медиҳад то аз ҳунари қадимаи миллати тоҷик аз наздик ошно шаванд ва ин иқдом дубора барои ҳифз ва нигаҳдории ҳунарҳои миллӣ мусоидат хоҳад кард.